Осия Миёнагӣ. ӯ медонист интизор буд гармӣ, меомаду аммо кофту ёфту бофту саҳнаи худ. ӯ медонист ишқ нобуд интизори баҳор шуд, рафту гирист хост дастони ӯ. яке дар ишқ ғарқу зор, дигаре интизори баҳор, яке танҳою бедор, дигаре дар эҷоди кор. яке дар ишқ ғарқу зор, дигаре интизори баҳор, яке танҳою бедор, дигаре дар эҷоди кор. тани девона хумори ишқ, рақами 20 равад беист, намедонад лек равон сӯи ту. оромӣ мегуфт сухане гӯ, завқи ишқварзӣ дигараш кист. бусаи беист оғӯшбоз бӯи ҳис, оғози баҳор хулоса чист? шояд равӣ ё интизор ист. ӯ медонист интизор буд гармӣ, меомаду аммо кофту ёфту бофту саҳнаи худ. ӯ медонист ишқ нобуд интизори баҳор шуд, рафту гирист хост дастони ӯ. яке дар ишқ ғарқу зор, дигаре интизори баҳор, яке танҳою бедор, дигаре дар эҷоди кор. яке дар ишқ ғарқу зор, дигаре интизори баҳор,